салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. Светла серия. Так, силнамоиши барои дри хона, ака. 8 сол 9 сол кафолат дуро. Чиркинши тозаш мекунам. Мақсад качествои хушрӯ, ака. ҳамаша тайёр мекунам этия. Муддати 3 минута тайёр мешава як сатҳи. Чанд квадрата хидид, ака? Травентина. 180 квадрат. 180 квадрат. И гарма хидиш да, акаҷон? Тамом, акаҷон. Заявкара мети, акаҷон. То камазотуна мебарем, буриш мекунем, ака. Имаи светако 20 000 свет дора. Любой светша вибр ки качествош ба дили пир. Ози бест. Качествош 100% олиҷанобай. Мақсад наждакниш осонай. хохшавиш беҳтаринай. Нажда кам намекунӣ, а? Оз мо даи тахта задестем, мақсад даболои фанирай. Атаги хе деволда бо чоткай бад аҷоибот мея. Хуби шира да чия ки ҳам арзон меғалта, ҳам подкраскада нигоҳ кака. Аҷоибот меяда. Қоқшавиш ҳамин чизиш айрасист ки ягон фарқият надора. Качествоша 100% ҷавобгӯш катия. Давиданаш хубай, мисол чизиш. Акмо ия хидат устои, ака? Подкраскада аҷоибот мея. Можешь поклёкать прецизно, не дашь тебе амигаром. Если нажда карасар дан приход. Чизи тайёра мебарӣ мезани охи, ака? Ози, ака. Метавонам устоо муроҷиат кунам, бо чизе аст мефаҳмонем шуна. Мақсад барои як сатилиш, ака, 300 сомон, ака. 100 сомон айрасист ки фарқ мекуна. Некем технологияи Германия. Качествои, ака, ҳамин расист ки ҳамин квадрата мегира 70-80 квадрат. Ҳамирам ҳамиқа мегира. Масъалаи ба айон наметарсидагиш, краскара впитывать мекуна, доғ намезана, ишдам гарантия качествошда. Озини мо хе пример назадем ки барои мардум бинан амира ки мисол ҳамин чизо буромадагиай. Эмурсиёи моиши буромадагиай, инаи латексни буромадагиай. Метавонан ини чизакорам бинан. Латексниш инаи ё ҳастан турецки дорем, ака, инаи дорем, ака, силиконови, моиши силиконови буромадагиай.
бо ҳастини краскаҳоем ки мисол аз Эрон пинатексои турецкӣ дорем. Вибр калонай 15 намуд эмурсия дайнемиҷака. Акаҷон мода бисёртар нархша мепурсам да барои ҳам нархош неябу. Нархош нигоҳ ка акаҷон ҳар хелай. Сар мешавад 250 сомон, 150 сомон, 800 сомон, 1500 сомон, 1000 сомон, 100 сомон. Вобаста ба айни рангошай. Рангое ки мисол мезананд у қа қимат намеша, замонавӣ ина компютер кати падбор мешавад. Соз як тара гирад нархша интихоб кунад худтон. Ҳо, мисол ина миояд клен, мисол ина ми чиза интихоб мекунад 150 сомон, 20 сомон, 30 сомон да ранг мехӯрад. Светли оттенокаш. Бас сар меша, торик шуд камтар бо қиматтар мешавад. Ай код қатӣ места мисол нарасид бо миояд. Бо миояд бо як сол пас H072 ҳамира ози мегира ина архив дорада и чиз. Ин инҷа история медроя ина мисол инами ака. Калом число гирифтагиш. Ҳо, ина нигоҳ ки инами моҳи хато накунем 2023 гирифтагӣ буда. F103 миоя ина мисол кодша задем бромадак. Я 3 литра гирифта буда. Я бор дига дозировкара меҷиқем, ҳамин чиз мебуроя хрижда тамом. Бо мегира мебара. Интерьерни чизо дорем барои дрон, Виливет, Палас, Мармарито, ҳамаш аст. Нархошон ҳозир дани время ана иш 500 сомонай. Сатилишта чанд кило аст? Комплект, кати грунтовкаш, вале ки шоткаш. Ина иш 700 сомонай, ина иш 600 сомонай Виливет. Унавай блогиш 500 сомон Венецианка. Ё чанд квадрат ба мерасад? Ё ҳар хел. 700 сум гуфтагид мисол 500 сум гуфтагид. Ина и 500 сумаш 40 квадрат мегира, ина иш 25-30 квадрат мегира 700 сумаш, вай 500 сумаш 30 квадрат, ина ишам 30 квадрат 600 сумаш. Качествои беҳтарин. О, барои кухни, комната. Бо аксарият наметарса. Бай ҷабиака. Валикои ай хориҷа. Валикои хуб барои вали краское ки доғ наметия, пай наметия, хеле валикои оригиналанд. Дар коршон муроҷиат кунанд, риштаҳо шӯй намешавад. То мехрахадаш. Инаи бо чизи нав бромадагия барои бачаҳо. Размерашон дар ин миҷа 1 сантиметр. Маънаи чи салафан 1 ҳуй мешавад. Мақсад осон шудагия кори усторам метавонанд муроҷиат кунанд. Ина фарз кунем ҳамин девола мисол ранг заданиян. Дига кати скотчеш. Шумо метавонед барои краска, барои ҳама чи истифода бареша. Вакуумнияй мисол бе проблемай. Краскара мезане поён намегзара. Кора буд кадео сак сниматш мегири мепартоиша. Вақти усто кам меравад инаи чиз. Ҳамаи размерош ҳастай. Дора ина 55 дора, дора 110 дора, дора 240 дора, дора 120, 1.5. Инаи чизода метонен мисол чикунед. Ё 30 сомон. Пешвақт ини краскаҳо айрон меомаданд. Ҳозир амира оста ҳамиҷа истеҳсолот шудасай. Инаи краскаи декор, краскаи качествои беҳтарин ай эрона хуб омадасай. Качествоаш блескшам зурай, качествоашам хубай. Ина метавонам барои ин мактаб. Ай чанд сум сар мешавад камисол? Ё 120 сомон 4 кило шаяка супер глянсвия. Ҳозир допустим ина эронё 20-30 сум ай фарқ кардасиян. Качествои хубай эронам мақсад бад нест. Хай бо ина чизакое ки ватан бромадаги. Чолетра чанд сум? Аю дорем д намуда, ина бо дорем Машҳад аста, ин ҳама нархош ҳар вақт ҳар хел мешавад. Ҳозир мо метавонем гуфта ки тақрибан мисол нами чизи 120 сомонай пага мисол бо мумкин ки ягон аксия рава. Мумкин ки арзон шава, мумкин ки нархиш биҷина. Қимат шава. Мумкин қимат шава.
Boşun gelince boş olsun. Şaşırtıcı olsun. Ин чизо ана ай 8 то 10 квадрат мегиранд. Травертин. Устошам дорем, метонен шумо накоен. Заказ шава, мақсад устошам ҳаст. Бригада катӣ мераванд, кортуна хушрӯ када буд мекунанд. Даи грунтовка мера, валик мера, скотч мера, шотка мера, салафан мера, травентин мера, клей кафел мера, ягон девол камтар каҷала буша. Ҳама чизош ҳамҷа ҳаст ака. Ё сатилш чанда бахт ака? Сатилиш акаҷон 130 сум, 125 сум качествои хубаш. Бо мақсад вариантҳои экономшам ҳастай, падзаказ мегирем. Инай тараф биёр. Иго ки дорем бо аи 6 квадрат мегира 130 сомон. Уно 10-12 квадрат мегиранд. Ина крошка ҳастай, 6-7 квадрат мегира. Вобаста ай усто мекуна, усто чӣ хе бояд кор кард. Як сатилаш ай чанд то чанда меравад максимал квадраташ? Квадраташ. Ай 6 ай чизо ай 8 то 12 квадрат мезананд. Чанд қайғав зани ҳам кам мегира девола. Крошка стандарт 6 квадрат мегира. Инай лакошон ай лакои беҳтарин дорем. Ҷои намда гидроизоляция дорем. Ҳама ҳами чизо ҳаст ака. Лакотон нархошон кам ака ам нархошон кам малҳоз дорави. Лакора акаҷон се намуд мешава. Лак ҳастай 3 килош 120 сум, лак ҳастай 3 килош 80 сомон. Ҳамеёра дида ай нархошонда ака качествоашон вобастагӣ дора. Бо дорем ина мисол гидроизоляция барои ванна, туалет, ҷои нам. Ё 3 килошон 140 сомон, 150 сомон фурӯхта мешава. Инай қолабуро овардагием, айни ҳол миёи шумо қолаб мехарен, да ҳами фасад куш кардан метонен амира. Да ҳар я угли хонао гул метия. Ва ина иҷа биё ака. Инай ҳасте ака, ин қолабурам метонен ҳам дар дри хона истифода баранд, декор кардесиян дар тамоми дунё ва метонед дар фасад, дар внутрни дар фасад истифода бурда. Анай венетсиянко, ҳози ҳами тамоми шабакаҳои интернет пахш шидагия ҳами чизо, ҳами материалош ҳамаш ҳамиҷа мисол ҳаст. Шумо ай Россия ва дигаву дига ҷо накашен наёрен. Ҳамиҷада арзона ҳами чизо. Ё нархошон як кам. Ободи мо, ободи шумо. Нархиш 500 сомон 30-40 квадрат мегира. Як навигари дига боз ина ҳамин бинои 18-19 да магазинои гипсакардон, шпаклёвка ва ғайра ва дигарҳо мо тавсия метиҳем магазини ҳамин бародар акай Абдусодиқ. Шумо метавонен ҳамиҷа муроҷиат кунед. Шумо агар нархҳои оптови яниҷа баъд качествои хуб ҳастанд, шумо метавонен ака ишда муроҷиат кунед. Мо шуморо тавсия метиҳем ака. мо қарор дорем дар бозори Кушониён бинои мобайни 18-19 метавонед любое время муроҷиат кунед. Чӣ масъалаи шпаклёвка, чӣ масъалаи сатилаи магазини 3416 3415 Мир краска, Роза декор. охирон бозори Дарвоза мешава. Ина виқди биромадани бозор мешава. Айҷа метавонанд бироян, айни тараф метавонанд ай 18 бино бироянд. Ана раҳ осонай, пробка нест. Метавонен ҳама вақт шумо биёен ай пеш ҳамсӯҳбат шавем. Инай бародари мо ай ғарм омадагия яка клиент. Озини бародарам мо ҷавоб метиҳем. Худохоҳ фасади беруноша бояд ай сар куна. Акаҷон номеротона гап занед, номеротона. Номери мо рақами телефони мо айни ҳол 981 01 84 93. Дуюм рақамо 999 999 923. дӯстони азиз,
дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.